салому дуруд бе поёни соли якояки шумо дӯстдорон ва алоқамандони варзиш. Банда ҳастам Шоҳибуддин Ятимов хидмати шумо. Медонед имрӯз ММА тоҷик дар тамоми дунё ном баровардааст ва на танҳо дар размкорӣ варзишгарони мо хуб ҳастанд ва тӯли чанд сол аст ки яке аз варзишгари ҳирфаии мо яке аз аввалинҳо шуда дар шаҳри Дубаи Амороти Муттаҳидаи Араб тавонист ки яке аз аввалинҳо шуда ба ҳайси мурраббӣ кор кунад ва баъдан боз дар якчанд кишварҳо ҳам аз аввалинҳо шуда номи худро ба ҳайси мурраббӣ рақам занад ва паҳлӯи ман аст варзишгари номошно Сиёш Гулмамадов, ки бисёриҳо бо ҳамон як роле ки хурдакаки пешкаш карда буд. Вай нохост шуд. Нохост бе ягон идея, бе ягон фикр. Мо вақти кор будем, соати 3 шаб буд, гирифта ҳам яъне худ аз худ ин идея омад ва ин барномаро гирифтем. Ба шаҳри Дубаи Амороти Муттаҳидаи Араб ба ҳайси мураббӣ рафтем. Чанд сол кор кардем? Дар он мо 6 сол, 6 сол муқти ММА боксинг мо мураббӣ кардем. Салому алейкум. Чхеле, назех, сузак, паракот сузак, знагёсоз, ҳама хуб. Хоб, тӯли 6 сол. Баъди Дубай. Баъди Дубай мо дар Сингапур 2 моҳ домонҷо тамрин кардам, додам ба ҳайси мураббӣ. Баъд дар 6 моҳи дигар дар Ҳиндустон, дар Мумбай. Аз он ҷо омад 2 сол дар Тоҷикистон ва низ сафар дорем ба Вьетнам. Дӯстони азиз, ин нафар ҳамеша яке аз аввалинҳо аст ва ҳамин гуна як роли ки таблиғотӣ ки дар тамоми сомонаҳои иҷтимоӣ беш аз 5 миллион 6 миллион ва то агар ҳамаро сарҷамъ кунед то 20 миллион тамошобин дорад ва фикр мекунам ин як тамошои хеле ҳангуфт аст ва фардо бародари азизи мо сафар дорад ба кишвари Вьетнам ки бениҳоят кишвари гарм аст ва гуфта метавонем ки чанд шогирд дар онҷо дарс мекунед? Дар он ҷо ман намедонам чанд шогирд аст, лекин дар он ҷо як толори варзиши хело калон аст ки оно маро яъне интизор ҳастам, қариб 4 моҳ интизор ҳастам ва ман каме бо имтиҳонҳои худ машғул будам. имтиҳон ба анҷом расиданд ва низ ҳаракат дорем, сафар дорем. Сухани тиллоии шумо баҳри тамоми варзишгарони кишвар, баҳри наврасон ва ҷавонон ки дар рӯҳияи ва тандурустии ватанпарварӣ ки тариқи варзиш ба камол мерасанд чӣ гуфтанӣ ҳастед? дар варзиш шумо ҳамеша дурбин бошед, кӯшиш сахт кунед ва ҳеҷ вақт яъне худро ноумед накунед. яъне дилдей яъне мотиватсия ҳеҷ касро монтаж мешавад. Оҳо, мешавад. Хоб. яъне мотиватсияи худат бош, дилдеи худат бош. Яъне дилшикаста нашавад. Дилшикаста шудан дар кор нест. Сиёш, сухани ҷанбастии шумо. тамрин кунед, ҳамеша ба худ боваргӣ кунед, ҳеҷ вақт дилшикаста ва ноумед нашавед. Саломат бошед, ба шумо ҳам барор дар корҳои баъдиятон ва фикр мекунам ки зуд аз ин пас ҳамон роликҳои кӯтоҳи таблиғотӣ манзури бинанда хоҳад гашт. Албатта. Ташаккури зор.